ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо бароҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Роберт Уитакер баъди мағлубият аввалин фикрҳои худро баён кард. ман ба октагон ба нияти 100% худро нишон додан баромадам ва ният доштам ки беҳтарин муҳориба дар карьераи худ нишон диҳам. аммо дар натиҷа ин баромад аз ҳама бадтарин баромад дар карьераи ман шуд. аз ҳама кори вазнӣ дар ин мағлубият дар он аст ки ман медонам ки хубтар ҷангида метавонам. ту ягон вақт аз рақиб наметарсӣ. ту наметарсӣ ки дар вақти муҳориба осеб мегирӣ. туро танҳо як чиз метарсонад ки ту ба октагон мебароӣ ва омодагиҳое ки ту дар давоми 4 моҳ дидӣ нишон дода наметавонӣ. ман ғамгинам, чунки барои ин муҳориба вақти зиёди худро сарф кардам. бо мураббиҳо дар бокс кор кардам, дар ҷуҷитсу, дар греплинг ва гӯштин. аммо дар октагон ягон чиз нишон дода натавонистам. ҳама корҳои кардаи ман, ҳамаи тамринҳо, ҳамаи омодагиҳои ман барбод рафт, гуфтааст Уитакер. хотиррасон мекунем ки Роберт Уитакер дар муҳорибаи охирони худ дар октагон бо Дрикус Дуплеси вохӯрда дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст хӯрда буд. топови ҷангори вазни миёна Пауло Коста оиди муҳорибааш зидди Ҳамза Чимаев фикрҳояшро баён кард. мо рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби муҳориба дорем. карди беҳтарин. шахсан худи ман дар шартнома имзо гузоштам. акнун имзои Чеченро интизорем. чӣ гунае ки ҳамаи шумо медонед ӯ аз ман гурехта мегашт. мехост ки бо дигар шахсо ҷанга, бо ҷангуарони вазни ним миёна. аммо роҳбарони UFC ӯро дар ҷояш шинонданд. Дана Уайт ва Хентер Кембелро табрик мекунам ки чунин карди олиҷаноб ташкил карданд. дар ин кард боз дигар муҳорибаҳои хуб мешаванд. шумо бисёр ҷангуарони мотиватсия сахт доштаро мебинед ки онҳо ҷангидан мехоҳанд. Абу-Даби ман омада истодам, гуфтааст Коста. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Пауло Коста ва Ҳамза Чимаев рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 дар Абу-Даби ба нақша гирифта шудааст ва бо эҳтимоли калон ғолиби ин муҳориба довталаби навбатӣ барои камарбанди вазни миёна шуда метавонад. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Ҷастин Гейҷи ният дорад ки қасдии худро аз Ҳабиб бо шикаст додани дӯсти ӯ Ислам Махачев гирад. агар ки ғолиби муҳорибаи мо ҳам соҳиби камарбанди БМФ ва ҳам довталаби асосӣ барои камарбанд шавад, пас беҳтарин аст ва ман шодам. Дастин дуюм рақами рейтинг аст, ман бошам сеюм рақами рейтинг. барои ҳамин бешубҳа ғолиби муҳорибаи мо довталаби рақами 1 мешавад. муҳориба бо Ислам Махачев барои ман имконияти хуб аст ки яку якбора барои ду мағлубияти худ қасд гирам. ҳабиб маро шикаст дод, а Ислам бошад дӯст ва ҳамдастаи ӯст. барои ҳамин ман реванши худро аз дӯсти ҳабиб Ислам Махачев мегирам. боз Ислам Чарлз Оливераро шикаст додааст. барои ҳамин вақте ки ман Исламро шикаст медиҳам, яку якбора ду қасдии худро мегирам. ана мағлубият аз Эди Аливаресро боша аз Дастин Порие мегирам, вақте ки ман Дастинро шикаст медиҳам, гуфтааст Гейҷи. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ҷастин Гейҷи ва Дастин Порие аллакай шаби 29 ба 30 июл дар турнири UFC 291 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир шуда барои камарбанди BMF мешавад ва албатта ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи 5 раунда хоҳад шуд. ана муҳориба байни чемпион Ислам Махачев ва Чарлз Оливера боша рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 баргузор мегардад. дӯстон, чӣ гуна ки мебинед Гейҷи нақшаҳои хеле калон дорад, аммо аз пушти рақиб нигоҳ кардан кори хуб нест ва Дастин Порие рақиби оддӣ нест. барои ҳамин айни замон Гейҷи бояд танҳо дар фикри муҳориба зидди Дастин Порие бошад. бояд қайд кард ки ин реванши онҳо мешавад. дар якум муҳориба Порие бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда буд ва акнун онҳо баъди 5 сол реванш мегузаронанд. ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонем фикротона нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.